ҷамоати деҳоти Саразм 11420 нафар буда. Соли равон тибқи нақша дар ҳудуди ҷамоат дар майдони 500 гектар картошка кишт мекунем, ки нисбат ба соли гузашта 100 гектар зиёд мебошад. Дар деҳаи Ёре истиқомат мекунам. Ман инҷа 20 соди саҳми худамро гузошта, ман ин коргаро кади 20 соди замина ба уҳда гирифта хизмат кардам, ман ин коргаро картошкаши нон досин. Дар назар аст ки дар моҳи апрел бо гарм шудани ҳаво дар ҷамоатҳои Доманакӯҳ, Моғиён, Хароб ва Бору кишти картошка оғоз мегардад. Картошка бар вақте ки имрӯзҳо кишт мешаванд, бештар аз навъҳои зудрас мебошанд, ки тақрибан дар атрофи 90 то 110 рӯз мерасанд ва атрофи дар охирҳои моҳи май ва июн аллакай дар бозорҳои ҷумҳурӣ картошки мо ба харидорон манзур карда мешавад. Ният дорем ки албатта ҳарчи зудтар, агар шароиту обу ҳаво агар боз ҳам гардтар ояд, ҳатто мо метавонем ки дар декади дуввуми моҳи май картошки аввалини худро ба бозорҳои ҷумҳурӣ дастрас намоем. аъзо ва саҳмдорони хоҷагиҳо ният доранд ки бо мусоид омадани иқлим кишти баҳорро вусъат бахшида ба рӯёнидани ҳосили баланд комёб гарданд, дар таъмини рӯзгори хеш ва амнияти озуқаварии мамлакат саҳмгузор бошанд. I'm